дар кишвар гузаронидани маъракаи тӯй иҷоза дода шуд. Ин иқдом пас аз санаи 20 июн роҳандозӣ мегардад, аммо баҳри пешгирии COVID-19 доираи танзим боз танзимтар шуд. қаблан гузаронидани маъракаи тӯй ба 150 нафар иҷозат буд, ҳоло бошад ин рақам ба 100 нафар расидааст. ин маълумотро рӯзи гузашта дар ҷаласаи навбатии Ситоди ҷумҳуриявӣ сарвазири кишвар Қоир Расулзода баён намуд. Бояд гуфт ки қарори мазкур муваққатан қабул гардидааст ва то ба ки идома меёбад муайян нашудааст. Бояд гуфт ки дар вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ноҳияи Мирзообод дар маъракаи хонадоршавӣ 250 нафар меҳмонон ширкат доштанд. пас аз маъракаи тӯй ҳамаи иштирокдорони он ба карантин гирифта шуданд. ба маълумоти сомонаи Азия Плюс, маросими тӯй бе риояи қоидаҳои санитарии гигиенӣ ва бе истифодаи ниқоби тиббӣ гузаронида шудааст. дар Ситоди ҷумҳуриявӣ ки таҳти роҳбарии сарвазири кишвар доир гардед, гуфта шудааст ки гузаронидани тӯи хонадоршавӣ дар як маҳаллаи истиқомат ё муассисаҳои хизматрасонӣ аз ҷумла тарабхонаю ошхона танҳо як маърака иҷоза дода шудааст. ҳамчунин дар тарабхонаю тӯйхона, ошхона ва дигар муассисаҳои хизматрасонӣ бояд қоидаҳои санитарию гигиенӣ пурра риоя шавад. дар ин бора сомонаи агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар иттилоъ додааст. гузаронидани тӯи хонадоршавӣ бо танзими нав муваққатӣ буда, ҳангоми ба эътидол омадани вазъият ба ҳолати муқаррарӣ бармегардад.